Мегум, ҳаргоҳе ки баҳс дар бораи модар мерава, дилам ба хубиҳои падарам месӯзад. Охи падар ба мисли дарахте буд, ки агар меваам намедод, сояш басанда буд. Ба саломатии падар, ки ҳазор бор ғуруромона хариду як борам ба мо мағрур набуд. Модар фаришта, падар қиблагоҳ. Мега, ҳарчанд амакӣ болои дастҳош бардорам, ду дасти мубораки падар мефорам. Ба саломатии ҳамаи падарои рӯи дунё. Мегум, барои падару модаромон нарафтем, то сари кӯчамона ном биёрему, леки барои рафиқомона хелеҳо коро кардем. Ак қадим ба мо маълума, мега, агар дилат дарё боша, Худованд ба ту киштӣ мета. Хонаи шуморо чароғаш хомӯш боша, хонаи моро чароғаш камтарак рӯшантар намешавад. Муваффақияти дигарора таҳсин ки, хушҳол бош, ки навбат ба ту бирасад. Одами бад ба ягон ҷо намерасад. Мега, ғами сангин даруни сина дорам, гувоҳӣ медиҳа аҳволи зорам. Агарчи зарбаҳо хӯрдем зиёрон, леки дар ин сина дили бекина дорам.